нафаре ки ба раҳбари ҷиҳодиҳои тоҷик дар ҷангҳои Сурия Гулмурод Ҳалимов дар Сурия кӯмаки тиббӣ расонд ва баъдан бо мусоидати Туркия ба Тоҷикистон интиқол ёфт, дар зиндон талоши худкушӣ кард, аммо мақомот пеши роҳашро гирифтанд. Маҳмад Маҳмадиев, сокини 26-солаи маҳаллаи Қазоқони шаҳри Душанбе, аввали моҳи марти соли равон аз Туркия ба Тоҷикистон истирдод шуд. Ба гуфтаи мақомот, ӯ охири соли 2016 аз ҷониби нерӯҳои турк дар атрофи шаҳри Манбиҷи Сурия боздошт шудааст. ду манбаъ дар ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон, яке дар боздоштгоҳ ва дигаре дар ниҳодҳои тафтишотӣ, рӯзи 21 июн ба Радиои Озодӣ гуфт, ки Маҳмадов талош кард бо истифода аз олоти буранда ба худ зарба занад, аммо муваффақ нашуд, зеро сари вақт аз қазия огоҳ шуданд. Ҳамсоҳбати мо аз боздоштгоҳ гуфт, ки ҳоло захмҳояш табобат мешаванд. мусоҳиби мо санаи дақиқи ин ҳодисаро нагуфт, аммо афзуд, ки ширкат дар ҷангҳои даҳшатноки гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ рӯҳияи ин ҷавонро хароб кардааст ва барои берун шудани ӯ аз ин ҳолат вақт дар кор аст. Сабаби даст ба худкушӣ задани ин ҷавон таҳқиқ мешавад, вале ӯро ҳоло дар ҳуҷрае нигаҳдорӣ мекунанд, ки имкони даст ба худкушӣ заданро надорад. Файзиҷон Маҳмадиев, падари ин ҷавон, рӯзи 21 июн ба Радиои Озодӣ гуфт, ки аз истирдоди писараш ба Тоҷикистон 4 моҳ мегузарад, вале касе аз наздиконаш то ҳанӯз ӯро надидааст. Ӯ гуфт барои писараш ба боздоштгоҳ хӯрок мебаранд, вале аз ҳолаш хабаре надоранд. 4 марти соли 2017 вақте Маҳмад Маҳмадиев аз Туркия ба Тоҷикистон истирдод шуд, мақомот гуфтанд, ки ӯ дар таърихи 22 июни соли 2015 Гулмурод Ҳалимовро ба ҳангоми захм бардоштанаш дар яке аз ҷангҳо табобат кард. Маҳмадов қабл аз ҳамоиш бо ҷангиёни гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ дар Сурия донишомӯзи коллеҷи тиббии Душанбе буд. Гулмурод Ҳалимов, фармондеи пешини гурӯҳи таъиноти вижаи Вазорати Дохилии Тоҷикистон, моҳи феврали соли 2015 ба сафи гурӯҳи тундарави Давлати Исломӣ пайваст ва ҳудудан баъди 3 моҳ дар даргириҳои минтақаи Дер аз-Зури Сурия аз пояш ҷароҳат бардошт. Санҷидани дурустии ҳарфҳои тафтишот аз манобеъи мустақил ва ё аз забони худи Маҳмадиев имкон надорад. Ба гуфтаи наздиконаш, Маҳмадиев сентябри соли 2014 Душанберо тарк карда ба Москав рафт ва декабри ҳамон сол аз Туркия ба модараш занг зад. акси Маҳмад Маҳмадиев дар торнамои Вазорати корҳои дохилӣ дар қатори афроди дигар, ки бинобар пайвастан ба гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ҷустуҷӯ мешаванд, соли гузашта нашр шуд. Дар эълони вазорат гуфта мешавад, ки ҳузури Маҳмадиев дар Сурия маълум шудааст ва додситонӣ бар асоси моддаи 401 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне зархаридӣ, аз 14 августи соли 2015 нисбаташ парвандаи ҷиноӣ боз намудааст.